Чӣ тавр саломатии пойҳоро ҳангоми ҳомиладорӣ нигоҳ доштан мумкин аст? Барои нигоҳ доштани саломатии пойҳо, пеш аз ҳомиладорӣ узадагии рагҳои пойҳоро гузаронед. Агар ихтилол ёбад, ба флеболог муроҷиат кунед, ки терапия ва чорабҳои компрессионии мувофиқро таъин кунад. Агар натиҷаҳо муқаррарӣ бошанд, субҳ ҳангоми хоб атрофи моддаи даст ва пойҳо чен кунед ва бо ин андозаҳо ба мағозаи ортопедӣ равед, то чорабҳои мувофиқ интихоб шаванд. Ҳамчунин ба ортопед муроҷиат кунед ва пойҳоро скан кунед барои интихоби устухончаҳо ва тақсимоти дурусти бори пой. Яки дигар мушкилот — синдроми пойҳои нороҳат. Ҳисси нороҳатӣ дар пойҳо ки мехоҳед ҳаракат кунед. Ин одатан ба камбуди магний, калтсий ва оҳан вобаста аст. Барои муайян кардан таҳлилҳо диҳед ва бо духтур миқдорро таъин кунед. Компрессионӣ чорабҳо, устухончаҳо, ортопедӣ ва микроэлементҳои кофӣ кӯмак мекунанд, ки пойҳо саломат бимонанд.